барномаи фарҳанги ҳуқуқиро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. тибқи моддаи 42 Конститутсия дар Тоҷикистон ҳар шахс вазифадор аст, ки Конститутсия ва қонунҳоро риоя кунад, ҳуқуқ, озодӣ, шаъну шарафи дигаронро эҳтиром намояд. надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. бобати таъмини риояи ин муқаррароти Конститутсия дар кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои аз ҷониби шахсони мансабдор, роҳбарон ва масъулини мақомоти марказию маҳаллии иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот, инчунин роҳбарон ва масъулини корхонаю ташкилотҳо ва шаҳрвандон риоя нагардидан ва ё вайрон кардани қонунгузорӣ оид ба ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии мамлакат, тартиби муқарраршудаи иҷрои ӯҳдадориҳои умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ пешбинӣ гардидааст. тибқи моддаи 93 Конститутсия назорати риояи дақиқ ва якхелаи қонунҳоро дар ҳудуди Тоҷикистон прокурори генералӣ ва прокурорҳои тобеи он, аз ҷумла прокурорҳои ҳарбӣ дар доираи ваколати худ татбиқ менамоянд. ҳангоми зарурат шаҳрвандон метавонанд баҳри таъмини волояти қонун, пешгирии ҳуқуқвайронкунию ҷиноятҳо, инчунин ҳифзи манфиатҳои давлат ва барқарорсозии ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандии худ ба мақомоти прокуратура муроҷиат намоянд. зимнан як нуқтаи дигар низ қобили таваҷҷӯҳ ва хотирнишон кардан аст. пешвои миллат зимни ироаи паём аз 28 декабри соли 2023 ҳамчунин таъкид намуданд, ки роҳбарони қувваҳои мусаллаҳ, воҳидҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бояд ба риояи ҳатмии оинномаҳои ҳарбӣ, тартибу интизом ва таъмини волояти қонун эътибори доимӣ ва қатъӣ диҳанд. сарвари давлат ҳамеша таъкид мекунанд, ки маҳз тавассути риояи дақиқу иҷрои якхела ва амалии меъёрҳои Конститутсия мо тавонистем пояҳои устувори ҷомеа ва давлатро созмон дода ватани худро ҳифз намоем, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро таҳким бахшем. бинандагони азиз, соли ҷорӣ мардуми Тоҷикистон бо такя ба фарҳанги мардумсолор ва давлатмеҳвари ниёгон барои таҷлили 30-солагии қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастовардҳои нав ба нави созанда омодагии ҳамаҷониба дида истодаанд. бесабаб нест, ки дар идомаи ҳамин матлаб бо иқдоми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид, ки ҳамчун иқдоми саривақтиву ҷавобгӯи талаботи волояти қонун ва арзиши олӣ эътироф гардидани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ҳамовозии гарму самимии тамоми ҷомеаро пайдо намудааст. дар фарҷоми сухан аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона даъват менамоем, ки дар таъмини волояти қонун, яъне риояи бечуну чаро ва қатъии меъёрҳои он, баланд бардоштани сатҳи донишҳои сиёсию маърифати ҳуқуқии худ ва фарзандон ва ба ин васила дар ободию рушди ватани маҳбубамон саҳмгузор бошанд. бо таманниёти неки ободии ватан, таҳкими сулҳу суботи кишвар ва тансиятию сарбаландии якояки шумо дар ҳамин ҷо ба барномаи имрӯза хотима мебахшем.